салом алейкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. тамоми шахсиятҳое ки моро тамошо карда истодаед, фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. ва дӯстони азиз, имрӯз барои тамоми шахсиятҳое ки дар ширкати Фаберлик фаъолият менамоянд, консултантони нав ҳастанд ва нав кора шурӯъ кардаги ҳастанд, мехоҳам як чанд та пешниҳод кунам, то ин ки тезтар коратон пеш раваду тезтар натиҷаи хуб да бароед. бинед дӯстони азиз, бисёре аз мо ҳамин хел хатогӣ мекунем ки дар командаамон барои бизнеса даъват кардан, барои бизнеса фаҳмондан ҳамаро подряд гап мезанем, ҳамаро подряд дар бораи бизнес маълумот метиҳем, мехоҳем ки онҳо биёянду қадимо кор кунанду пешравӣ кунанд. Лекин як нюанс аст дӯстони азиз, як чиза шумо хуб дарк кунед, фаҳмед ки вақте ки шумо ҳамаро подряд ба бизнес даъват мекунем, аз байни ҳамин шахсиятҳое ки мо даъват мекунем 90% яъне ҳамин одамон он шахсиятҳое ҳастанд ки ва ё зона комфорт дафтидаги ҳастанд. вай шахсиятҳо тамоман бизнеса намефаҳманд ки чӣ аст. вай шахсиятҳо тамоман намефаҳманд ки дар инҷа чӣ хел система катӣ мешавад ки кор карда. вай шахсиятҳо онҳое ҳастанд ки бениҳоят сахт тамбал ҳастанд ва онҳое ҳастанд ки халявчик ҳастанд ва ё мехоҳанд ки ҳамин теза натиҷаи калон да бубуроянд. Лекин ва ё як чизи хуба дарк карда наметавонанд ки дар бизнес барои натиҷаи хуб баромадан шумо да вақт дар кор аст. бинед, агар ки шумо дарахт мешинонед, деҳқон бошед, вай дарахт агар ки як бора 100 та дарахтам шинонед ва ё ҳамаш определёни вақт дар коре ки масалан 1 сол ёки 2 сол ёки 3 сол баъдан шумо ба мева диҳанд. ва агар аҳамият дода бошед, шумо дар давоми ҳамин 1-2-3 сол короеро анҷом метиҳед ки ҳамин коро шумо да то охири умртона баъд натиҷа метиҳанд. масалан ҳамин дарахта 1-2-3 сол мо меҳнат мекунем, ҳаракат мекунем, парвариш мекунем ва то охири умрда мо да мева метиҳад. ва дар бизнес Фаберлик дам ҳамин хел аст ки мо да дар кор аст ки инҷа ба ақаллан ками кам 3 сол меҳнат кунем, 3 сол ҳаракат кунем, 3 сол бизнесмона пеш барем, то ин ки ба натиҷа бароем. тамоми одамое ки дар Фаберлик фаъолият мекунанд, шумо дар ҳамон вақт бизнеса мефаҳмед, дар ҳамон вақт шумо метавонед дар бораи бизнесатон хуб гап занед ки шумо даромада мебироед, шумо аз ҳисоби ҳамин бизнесатон фоида ба даст мебиёред. то ин ки шумо фоида ба даст натавонистед оварда, шумо бизнеса хуб фаҳмондаву дар мардум гуфта наметавонед. ва як чиз дигара муҳимам мехоҳам барои шумо гап занам ки ҳамаро подряд даъват кардан лозим нест. пеш моро ҳамин хел мекардем ки ҳамин хели қонун доштем ки ҳамаро ҳама вақт ва дар ҳама ҷо даъват мекунем. лекин ҳамин ҳамаро ҳама вақт ва дар ҳама ҷо даъват кардани мо ҳамин хел сабаб мешавад ки мисол мо да дига ин ягон зарар намерасонад, лекин консултантҳои нав ҳамин як зарари калон мерасонад ки ва ё аввали кор да омадагӣ ҳастанд. 90% одамо ки негатив шикастанд ва ё намефаҳманд бизнеса, фақат негативӣ мекунанд, суханҳои бад гап мезананд, рафторои бад мекунанд, ин одаморо сабаб мешавад ки ва ё аз ҳамин ҷодаи интихоб кардашон даст кашанд. барои чӣ? барое ки онҳо ози бизнес мишлени надоранд ва ё хуб намефаҳманд бизнеса дарк намекунанд. барои ҳамин як совети ман, як пешниҳоди ман барои шумо дӯстони азиз ҳамин аст ки интихоб кунед ҳамун шахсиятҳое ки шумо мехоҳед қатишон кор кунед. одамое ки дар зона комфорта шиштагӣ ҳастанд, дар нуқтаи тамбалишон шиштагӣ ҳастанд, рӯзшона то бега дар тамошо кардани филмҳо сарф мекунанд, развития надоранд, болои шахсияти худшон кор намекунанд, китоб намехонанд, дар омӯзишҳо иштирок намекунанд, ин хели шахсиятҳоро ба бизнесон, ба командатон даъват накунед. барои чӣ? барои он ки ин шахсиятҳо одамое ҳастанд ки энергияи шуморо меҷафанд, мегиранд. они засасивают вашу энергию. бениҳоят ин шахсиятҳо як одамое ҳастанд ки ҳамин энергияи дохилии шуморо ба як энергияи хуб шумо кора сар кардагиен меҷафанд, мегиранд ва ҳам худшон дар инҷа пешравӣ намекунанд, ҳам шуморо бо намегузоранд ки хуб пешравӣ кунеду натиҷаи хуб да бубуроед. барои ҳамин азизони дил, шахсиятҳоеро даъват кунед дар ин бизнес ки дар зона комфорт нестанд. шахсиятҳоеро даъват кунед ки онҳо дар зонаи поиск ҳастанд, яъне онҳо дар ҷустуҷӯянд. дар ҷустуҷӯи чӣ? дар ҷустуҷӯи роҳе ки ва ё да ёрдам кунад
ягон даромади иловагӣ ба даст биёранд, дар ҷустуҷӯи оне ки ёрдам кунанд ба падару модари хиш, дар ҷустуҷӯи оне ки роҳи ёбанд, даромад биёранд барои фарзандашон зиндагии хубу беҳтарин насозанд. ана ҳамин хел шахсиятҳо одамои тайёр ҳастанд. Ана ҳамин хел шахсиятҳо онҳое ҳастанд ки ваё тайёранд ки барои ба даст овардани натиҷа чизе ки аз онҳо вобаста аст онҳо анҷом диҳанд. Ин шахсиятҳо баҳона намекунанд. Ин шахсиятҳо натиҷаи дарав, натиҷаи теза намехоҳанд, халияфшик нестанд. Ин шахсиятҳо онҳое ҳастанд ки мегӯянд ки наставник мада роҳ нишонте, мада гап зад ки ҳаминҷода конкретно чӣ кор кардан дар кор, и мада нишонте, мада омӯзиш де ки ҳамин корро чӣ хел кардан дар кор. Тамом ман мекунам. Кадомеше ки кардам натиҷа дод, ман мегӯям ки ҳамин чиз натиҷа додесай, значит шумо мада советие ки бо чӣ кардан дар кор. Кадомеш ки надодесай, бо далши ман мисол дига корша пешбарӣ мекунам, дига кораш қати шутобе ки кадомеш ки мада натиҷа надод ва ёшта бо анализ мекунем, дига намуд кор мекунем. Ман як чиза хуб аҳамият додам ки вақте ки мо сар мекунем чизи хуба, чизи лозимира, чизи даркорира мардумда пешниҳод кардан ва ё ҳамин чиза қабул намекунанд. Барои чӣ? Барои он ки мардуми мо ҳоло ҳам қабул накардааст ки ваёда лозим аст развития. Вақте ягон чизи умни гап мезанӣ, вақте ягон чизи мудри гап мезанӣ, ваё қабул намекунанд. Лекин агар аҳамият дода бошад, ягон чизи нолозим бошад, ягон чизи хандаовар бошад, ягон чизе ки настроени ваёра хуб мекунад, масалан мебинад механдад, як 2 дақиқа ҳолатш хуб мешавад, ҳамун чиза мебинад, ҳамун просмотри хуб мегирад, ҳамун масалан натиҷаи хуб мегирад, результати хуб мегирад. И ҳамин хел шахсиятҳо пеш мераванд. Ва ин чизое аст ки времени удовольствия метиҳанд мода, яъне як муддати муайянда мода фоида медиҳанд. Лекин мутаассифона гандагиаш дар чи аст ки ино метавонанд ки ояндаи мора сӯзонанд. Ва бисёре одамо ҳамин хел фикрронӣ доранд ки ваё ради времени удовольствий ояндаи неки худашона месӯзонанд. Ва шуморам дӯстони азиз, кадоме ки дар Фабиали кор кардесед, шумо барои времени удовольствия кор накунед. Ки мисол ман ҳамин рӯз кор кардам доход гирам, ё ки масалан як ҳафта кор кардам доход гирам, ё ки як моҳ кор кардам доход гирам. Не, ин времени удовольствия шумо да далгаштани успех наметиҳад, муваффақияти доимӣ наметиҳад. Шумо тайёр бошед ки ақаллан минимум 3 сол дар ҳамин бизнес хуб ҳам қувватона, ҳам фикротона, ҳам энергиятона, ҳама тарафа фокустона дар ҳамин бизнес равона кунед ва чӣ коре ки дар ҳамин бизнес барои пешравӣ кардан лозим аст, ҳамон корҳоро анҷом диҳед. Баъдан баъди 3 сол ками кам гап занед ки чӣ хел натиҷада шумо расидед ва чӣ хел даромади хубда баромадед. Саломат бошед дӯстони азиз. Агар амин пешниҳодҳои мо, советҳои мо барои шумо каме ҳам писанд омада бошад, хоҳиш мекунам ки наворои моро ба дӯстонатон равон кунед. Ҳатман лайки шедритона фаромӯш накунед ва фикрои худатона дар комментария нависед. Ин барои мо бениҳоят муҳим аст. Ва агар ки канали моро ба дӯстонатон, ба наздиконатон пешниҳод намоед, то ин ки онҳо низ бисёртар барои худ фоида гиранд, бисёртар барои худ як нафъ гиранд барои пешравии зиндагиашон, бениҳоят хурсанд мешавем. То бозид, худованд нигаҳбонатон бошаду ёру мададгоратон. Саломату сарбаланд бошед.